ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ма, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз панҷшанбе, яъне ки видео аз рубрикаи видеои даҳшатнок. Агар ки шумо дарди миён дошта бошед, бихоҳед ки массаж кунед, ҳоли бо шумо мегӯянд ки бо шифофармо реклама мекунед. Хайр, майли шифофармо реклама намекунем, набинед. Агар шифофармо набошед, хеле ҷо меред. Так что шифофармо беҳтарин вариантае ки бепул массаж, фитобочка, ҳиҷома мекунанд. муроҷиат кунед. Таърихи пайдоиши ин видео маълум нест. Танҳо ҳамин қадараш маълум ки ин дар як канали таҳқиқотчии мексикоӣ мебарояд дар YouTube. Дар кадр мо мебинем ки як ронанда дар як раҳҳои хеле ҳам кандагию сагхоида пур аз хору алаф рафтааст. Лекин ногаҳон дар пешаш як соя дида мешавад. Дар аввал мо метавонем фикр кунем ки хай чӣ, ягон кас такси манъ кардани биромада қади раҳ то ки то уҷра биравад. яъне ки вақте ки мошин наздик шидан мегирад ва зуми камераша пеш мекунад ронанда, дида мешавад ки ин пассажире ки дар қади раҳ мошин манъ кардани буд, ба болои забор баромада қанадоша тид мекунад, мепара. ман намедонам ин да пеш такси нархаш навистагӣ буд ё ки чӣ, мумкин бизнес такси буд, нархаш қиматае гуфта, ё ин ки чӣ фикр доред шумо бошед дар ин бора? И чӣ гапае? вай гап дар сари вай ки агар вай накунӣ вай намешавад. дар таърихи амрико ӯ аввалин шахсе гардид ки самолётро муҳосира ва забт карда маблағ талаб кард. бо маблағи зиёде аз баландии 3000 метр аз самолёт ба замин парида, то ҳол бо гузашти зиёда аз 50 сол ба ягон мақомот муяссар нашуд ки зинда ё мурдаи ӯро ёбад. бале ин ҳолат ҳам даҳшатнок аст, лекин давомира шумо метавонед танҳо дар телеграм канали Салом Тиҷи тамошо кунед. албатта ки телеграм канали ин бародар Закрития бародаро шумо метавонед ки ҳамин гуна видеоҳоро бо сифати хеле ҳам баланд ва береклама тамошо кунед. подпискаи моҳонаи каналаш 200 рубл дар як моҳай. агар ки шумо бихоҳед тамошо кардан, метавонем бигзарем ба ссилкаи дар якум комментария закрепичтагӣ, ссилкаи прямои личкаи ҳамин одам мемонам. бидроен мефаҳмонатон ки чӣ гуна обуна шавед дар ин канал. хуб, рафтем далш. чизи дар ҳоҷатхона, яъне ки видеое ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, видеои навай, яъне ки июни соли 2024 ба навор гирифта шудагиай, ки мефаҳмед шумо чанд қадари видео навай. яъне ки як одам бо номи Аксел ки дар дасташ дида мешавад айфон шам ки видеои навай. Несягон кас мара ба як айфон як Lexus бигирад. мехоҳад ба навор бигира садоҳои ҷолибу ғайриодиро ки дар ҳоҷатхона мешнавад. яъне ки пеш аз ба навор гирифтанашам вақт дар вақти худи ба навор гирифтанам ӯ 100% медонад ки дар ҳоҷатхона ба ғайр аз ӯ каси дигаре нест. Tampoco hay nada. Aquí pues tampoco hay. Y acá el lugar es bastante pequeño y está mi reflejo. Pero a ver, hoy. ¿Escucharon? албатта ки бисёриҳои шумо ман видеоро оригиналаша мондум, ҳамин садоро шунавиден. лекин савол ки оё шумо ба ғайр аз шунавидан бо ягон чи дигаам диден? Шунидан кай бувад монанди дидан? мега биё мо ба шумо нишон медиҳем. Я бори дига нишон те, я бори дига. No hay nada. шумо шуни намуқадари будидед? ва фаромӯш накунед, агар ки шумо тамошобини доимии канали мо бошед, дар канал подписатсия кардан, обуна шудан, лайк мондан фаромӯш накунед, чунки ман ҳар ҳафта 5000 рублиро байни шумо тақсим мекунам. маълумоти бештар дар охири видео.
ترسیدی؟ نه ترس. البته که خودی عکس الان وقتی که هم ویدیو را به نوار گرفتگی در وقتی به نوار گرفتنش این چیزا مشاهده کردگی نیست. اگر کی مشاهده میکرد نه پدگوز این چیزا کراوجا حجت خانه بود کو کراچو در حجت خانه بود یگون گپ نمیشید. نه یعنی که گپ میشید و پروست حجت خانه کی بود عیب نمیشید. البته که آدمایی را بعداً دیدن لیکن تا حال یگون کس فهموندن نمیتونه که این آدم خودش کی بود. کی تو نمیترا ایناپرشلینیц. من میدونم که شما موضوعهای ایناپلانیتانی را دوست می‌دارین. اکنون تماشا میکنید ویدیو خیلی هم کوتاه لیکن کوتاهی او سبب نمیشه که او جالب نباشه. و این ویدیو را به نوار گرفته یک مرد در فرمش. یعنی که یک وقت در پاتالوک خونش یک صدا میشنوه. و فکر کنم که شما موشاشون جنگ میکردین. و میخواد که این جنگ به نوار بگیره. یعنی که دخشوچه چشمبلق با نولی باریک در اوگلی خونه از یعنی که از پاتالوک بالا میدونی که در داخل پاتالوک هم خیلی جا هست فسیرانو پرسترانس و برای جنگ موشو همونجا ایستادگی نو نگاه دارم با طرف کامیرا چی البته در اینجا یک سوال با میان میاد که چه خیلی اینا پرالینشلیستروی مایدا کدیده نترسیدی مردکان انمی реакция уже سبب میشه که آدمو دلش بکوان بعدا معلوم میشه که یعنی که بوم میدونی شما کلاش گیرده как با مثل کвадрокоптер یک کرو گیردی بدنش تو میتیه این چه جاهای همواه یعنی که تماشا کن چشمشون بلق سنی پیش نگاه میکنن و نولاشون борик так подожди получается ходи бумо اینا прошленница Да что ты черт побери такое несешь видео بعدی در تیک تاک برآمدگی یعنی که یک اویله با نوار میگیرن سیر و گشتشون در جنگل یعنی که پیکنیک میرون خب تماشا میکنیم همش خوب آغاز میشید کودکا در زمین کیرم کوفته ایسته بودن نمیدونم چی کوفته ایسته بودن و общем زمین خرخر کرده ایسته بودن که ناگهان یک چیزی جالب میبینن یعنی که در کادر ما میبینیم یک چیزی که با سروب آدم و میمون مثال یک چیز میانی آدم و میمون وقتی که کودکا را میبینه با بالای درخت میپره جالبیش در همین جا همون پریژوکی همون که چگونه او میپره خیلی فکر کنی که میتونه خیلی هم چیزی دهشتناک باشه یگون خیشنیکی و اینکه نمیدونم یگون میمون آتش آدم بده یا که نبرات یگون آدم آتش میمون ده و общем کدی خوب نیست جالبیش همه پریژوکی همه از زمین میشوه لیکن ما همچون آدمی که با همین خیلی کاراست هر کار داره خیلی گبلا که دین میبروی با خیلی کارو نیم براسته با منتج در نظر دارم برای چی وقتی پریدن همین میمون آدم کامیرا پیش کردگی بود یعنی که پچی چی میتونه باشه در اینجا من پروستا میخوام فهمم که همین ویدیو ابرادنی پیریمود که نداشته باشه و برای را فهمیدن ما باید پریدن همو را ببینیم در آبش کادر لیکن ما متاسفانه در آبش کادر نمیبینیم فقط جای پریدنش در وقتی کادر پیش کردن که کودکان نمیتوان یعنی که ما چی گفتنیم در کادر پروستا آدم بوده در تنه درخت چسبیدگی از تنه درخت زمین پریدگی بعدا وقتی که پیش میگنن کامera برعکس کردگی همین گونه به نظر میرسه گویا که او از زمین با بالا میپریده باشه نمیدونم خیلی من همچون آدم پروفسیونال در همین جدای مونتاژ چی سر کار کی دارم همین خیلی دیدم این چیزا شما میتونید فکرای خودتون در کامنتاری پیچات کنین сояи даҳшатнок ҳамин соя пал як чизе ҳасте ки одами тарсончак агар боша ҳатто дар сояи дарахт ҳам метарса барои хотире ки сояҳо мисол иш дар рӯиш бизанан агар дар натиҷаи охир як чизи дига метавона тасвир кунад дар худаш вообщем видеое ки ҳоло дар бораш гап мезанем алоқамандӣ дора бо соя яъне ки ҳодиса рух додагиа дар трассаи М23 дар Россия як ронанда мушоҳида мекунад ки ба раҳ як сояи мегзара ки ба мисли одам ба назар мераса аниқтараш ба мисли одами сухтагӣ
чхеле ки шумо мебинед калаш сиёҳай. баъди ин воқеае ки ронанда шоҳиди чунин ҳодиса мешава, дар интернет паҳн мекунанд як видеоеро ки тавассути камераҳои назоратии роҳ ба навор гирифта шудагиай дар ҳамун трасса М32 чхеле ки мебинед шумо дар болои раҳ. То есть М23 охи чапа нахондум. яъне ки хуб дида мешавад дар раҳ мошино рафтаистанд, ҳатто гаишники истодагиай барои ягон каса дастгир кардан, лекин дар ҳамин лаҳза як сояе дар болои раҳ пайдо мешавад ки оҳиста ба замин мешинад дар ду по, баъдан резки ба дигар тараф меравад. хуб дида мешавад ки ин маҳ сояе. Сояи чие? Ранги сояи паланг ба назар мерасад, лекин ман дар ин вақт дар трасса набудам, ман дар великабрат. Чё за лев этот тигр? албатта дар чунин корҳо мара реаксияи одамое ки шоҳиди ин коран ҳамуно ҳайрон мекунад. барои чӣ хотир полисейский тар накард, яъне ки гаишник? Метавонем бигем ки мумкин е ин соя танҳо дар кадр ба назар расидагиад тавассути видео, одами зинда наметавонист ки бина, лекин дар ҳолати якум ӯ ронанда дида буд ку ҳамин сояро, лекин ӯ сояи одам дек буда, иҷа сояи паланга. хай паланго ҳам мешавад одам боша ку мисол. лекин гап дар бораи он аст, гап дар бораи он аст ки ҳамин хеле гапа мегӯянд ки гаишникҳо фақат мошин хоб мебинанд. мумкин е ки гаишник фақат мошинро назорат дошт ва ҳеҷ чиза пропустит кард, ё ин ки ҳамаеро хат мезанем мегем ки монтаже. лекин ягон ҷавобои мо дар иҷа ҷавоби аниқ нест. шумо ҳам кӯмак кунед, шумо фикротон дар комментария бинависед. мо телефонро безвук кунем ки ғоратгари пашмак, хеле ғоратгари пашминӣ. видеои баъдие ки тамошо мекунем ба навор гирифта шудаги тавассути камераи назоратӣ дар як хона ки аъзоҳои оила худшон дар отпуск буданд. хона пур аз камераҳои назоратие, лекин як ин камераи назоратӣ сабаб мешавад ки чизи каме ҳам ҷолиб ба мо шумо имрӯз ба даст оварда ва мо монтаж кардем дар шумо нишон диҳем. албатта ки дар назди камераи мо як думи як ҳайвон ворӣ мегзара. мумкин шумо бигӯед хай ҳайвонои хонагие чӣ даҳшатнокае. якумаш ки на танҳо дар бораи ин мо гап мезанем. хуб худи ҳамин думи ҳайвонам гап дар бораи онае ки соҳибхона мегӯяд ки дар хонаи ӯ ягон хел ҳайвонои хонагӣ набуду вақт. ин якум. ин думе ки мегзара чотка виднае ки реални як думае. думи че номаълум. лекин баъди дар берун дар ҳавлӣ тавассути тирезаҳо дида мешавад ки як соя мегзара. ва соя хуб рӯш намоёнае. аниқтараш чашмош ранги фонарик валвал дорад. баъдан бо дар болои ӯ тараф ҳам бинед як кас дига ҳам дар раҳ дида мешавад. яъне ки аллакай се чизи ҷолиб мо мебинем дар видео. баъде ки оила ба хона бармегарданд, тамоми хонаро таҳқиқ мегзаронанд, лекин ягон изҳои вуҷуд доштани шахси бегона ё ин ки ҳайвони бегона дар хона набуд. дар ин видео мо бисёр чизҳоеро дидем ки нопадид мешуданд ё ин ки ягон сояҳое ки нобуд мешуданд. ва боз ҳам як чунин видео тамошо мекунем ки ба навор гирифта шудаги соли 2020. яъне ки ин видео сабт карда шудаги тавассути камераи назоратӣ дар яке аз кӯчаҳои Эквадор.
дар аввал метавонед фикр кунед ки хай камераҳои назоратӣ кач ҳесташон хира мумкине ки растаяни афтоб ҳама хеле бошад ки тараф соя хай бисёр фикр мекунед лекин дигар камера ки аз дигар направлени камера мекард боиша мебинем иш аллакай даҳшатноктар мешавад яъне ки дар ду камераи назоратӣ дида мешавад як чиза як изображениеро ки одам рафтаистай хуб дида мешавад ки одамай ҳатто соя дорад дар замин лекин дар дуруни девол медурая меравад. Албатта ки одамо дар бораи ҳар гуна фикрҳо гап мезананд ба мисли сафар дар замон ё ин ки сафар дар девол. Не ки як гапа фаромӯш кардан дар кор нестае ки ман дар ҳамаи чунин видеоҳо мегум тамоми ин намуд видеоҳоро мешавад ки тавассути монтаж бикунӣ. Яке аз чунин примерош ҳамин примерое ҳастае ки ман дар видеоҳо истифода мебарам лангулишона мекунам. Ҳамин худаш аллакай виднае. Албатта ки корое ки ман мекунам яке аз примерои оддишанд. Лекин агар бугӯй бикунам бисёр корро карда мешавад. Ҳатто ман дар видеои пешинам намедонам чанд сол пеш буд як ҳама хел видеое буда ки дар оина як призрак пайдо мешавад ва ман дар ҳамун оина призраки хидма ҳатто мондагӣ будам барои намоёш додан ки действительно хе корро агар бугӯй бикунам мешава карда. дар бораи магияи серу ҷодуи оина ягон шунавидагин ҳама хел нақлоеро ки дар шаб оина бояд нигоҳ накунӣ ё ин ки найдури оина ягон чӣ мебурояд ҳама хел шунавидагин. лекин савол ҳамеша боқӣ мемонад ки оё ино сохтан ё ин ки бардоро фикри ҳақиқатонро дар комментария печат кунед. Агар ки шумо тамошобини доимии канал бошед фаромӯш накунед дар канал обуна шидана подписатсия кардан лайк мондана барои он хотире ки ҳар ҳафта мо 5000 рублиро байни тамошобинҳо тақсим мекунем. рӯзҳои душанбе мегзарад тавассути прямои эфир аз байни видеоҳое ки лайкош аз 1000 болоае як видеоша интихоб мекунем дар давоми ҳафта ва аз байни комментариёҳои ӯ случайно интихоб мекунем 5 нафара ва 5000 рубла байншон тақсим мекунем. ссилкаи телеграм канал дар болои экрани шумо хай ссилкаи ютуб ва тамошо кардани дута видеои пешнаро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Икарат назада микрофона.